салом алейкум дӯстони азиз. Имрӯз дар меҳмонии мо ҷоми калери настай ва нигоҳ кунед сабои чӣ доштай. Ман коргари ширкати атомӣ ай маҳсулот надорам, ай куҷо дастрас кардай. Ман даже ҳайронам ки нақл ки и чияй, барои чияй. Салом алейкум подписчикои Апаи Хусият. Ин зуд хеле ки мо медонем ширкати атомӣ машҳур ба зубнои паста, зубнои щёткай. И дар даруни зубнои щёткае ки электрония ира барои нафарое ки класси баландтар ҳастанд, мехоҳанд ки хуб истифода баранд хушон щёткара. Ин дута насадка дорад. Ин барои безопасни будани щётка. Мезани ира дар ин 4 положение дорад. 4 положение дорад. Инҷа рақамҳои намудҳои дандонҳои дандонҳои сафед, дандонҳои сафеди беранга дигар. Ира фақат ҳамун духтурои дандон медонад. Тарзи коркуниш 4 положение кор мекунад. Ина гиронши корда дрома. Ин нишон медиҳад ки кор кардестай. Алиш мекунӣ, вақте ки алиш кардӣ, перефоратор касе ки бидонад бачаҳо ранги перефоратор кор мекунад. Мезана мешува худаш тов метиҳад, худаш дандона мезана, ҳамаша ҷобаҷо мекунад. Ами ширкати атомӣ истифода бибарем. Бухоҳен амира ай сайтҳо заказ бикунем, барем духтурои дандонда нишон битем. Агар ки рекомендатсия кунанд ки хуб нест, мо гарантия метем, ҷавоб метем аз шумо. И дар ҳолате ки зарядш буд шид, дар куҷое ки хоҳӣ мемонӣ. Ҳама омаҷан дидани чӣ боша ширкати атомӣ. Дар пеши ин зарядникша мехел мемониша. Type-C чия? USB. Дар барои телефона зарядчакам зада мешавад. Дар ҷои телевизор и тари ҳама ҷода ҳаст. Мушкилӣ нест аз зира заряд мондан. Мехел мезанем, дар мегирад, заряд мегирад. 1 моҳ. Ё ки ту инсоният ай ҳама чизи хубаш чия? Барои сафар кардан дандонушай. Як бало карда дар як ҷо обозӣ мекунӣ. Ҳамира гирифта меброи мерай сафар тамом, ҳеҷ чиз дига тура дар кор нест. Намедонанд ки дар дури фикр мекунанд ки ачкия. Аммо ин саломатии ту дар дури меяд.